салом дӯстон, айни замон дар 33-ум микрорайон қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф ҷои бештараи бозори Ҷалҷам ва Якум Советский, аз ин тараф бошад худи 33-ум микрорайон ва 32-ум ва аз ин тараф мактаби Умари Хайём. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар Ман Амин маҷмӯаи истихоматӣ ҷойгир мебошад, дар Ман Амин блок. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истихоматӣ ва бинои истихоматӣ аз 14 ошина иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 12 ошинаш ҷойгир аст. Ман Амин подъезд дӯстони азиз. даруни бино чӣ хеле мебинед, подъезде як таъмири зебо дорад. дар бино дута лифта дӯстони азиз, мебарем ба 12 ошина. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 79 метри квадратӣ дар 12 ошинаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошина иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нест дӯстони азиз. хонаи нав аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуғл мекунем дӯстони гилдӣ. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, даромадгоҳ аст, роҳ рав мебошад, прихожа, ҷои поязоли бас кунем. дар ин ҷо ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ва ин бошад якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. аз ошхона шуруъ мекунем. ошхона дӯстони азиз, ризаи байни ҳуҷрагӣ ҳаст. ҳоҷатхона системаи вентилятсия дорад. ҳаммом низ системаи вентилятсия дорад. фишори об албатта ки баланд мебошад. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин дӯстони азиз, отоплениям ҳаст. ин якум ҳуҷраи истихоматӣ мебошад. ин бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. резои хона тарафи сераҳаро нигоҳ мекунад. тарафи калонро минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз. ҳама чизҳо дар кори дар наздикии хона қарор дорад. аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд дӯстони азиз. хеле болотар мебарем. дар он ҷо мактаби Умари Хайём аст ва аз ин тараф камтар болотар мерем 33 микрорайон, баъд аз он 32 микрорайон. хуб аст, минтақаи беҳтарин аст барои зиндагӣ кардан. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. ин ҷо теғ зона мебошад. нархи хона бошад 790 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.